салом алейкум. Мо бо ҳамроҳи шумо дарсҳои физикаро давом медиҳем ва мегузарем ба машқи 147. Так, машқи 147 ва дар ин ҷо бо ҳамроҳи шумо боз энергияи кинетикиро меёбем. Яъне ки гуфта будем ки энергияи кинетикӣ энергияи ҳаракат аст ва е кинетикӣ баробари mv квадрат тақсими 2 аст. Хуб, дар машқи 147 гуфта шудааст ки энергияи варзишгар 80 ҷоул мебошад, массаи ӯ 40 килограмм ҳаст ва суръати ин варзишгарро бояд мо ёбем. Хуб, агар мо аз ин ҷо суръати варзишгарро ёбем, в мешавад баробари реша хуб аз 2 тақсими m баробар ва мешавад 2 зарби 80 тақсими 40. Хуб, 0 ба 0 ихтисор мешаванд, 8-ро ба 4 тақсим кунем, агар ин мешавад 2 ва 2 дар квадрат, ин мешавад 2 метр тақсими сония ва ин мешавад ҷавоби А. Мегузарем ба машқи 148. Таҳти таъсири зарбаи футболбоз тӯб соҳиби чӣ қадар энергияи кинетикӣ гардид? Яъне ки дар ин ҷо мо мебинем ки масса баробари 2 кило аст ва суръат боштагар баробари 20 метр тақсими сония аст. Ва дар ин ҷо дар формула мемонем, 20 дар квадрат мешавад тақсими 2, 2 бо 2 меравад ва 20 дар квадрат боштагар ва мо чанд метиҳад? 400 ҷоулро медиҳад ва мо ҷавоби Дро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 149. Энергияи потенсиалии кайҳонаварди массааш 80 килограмм ки дар баландии 10 метр аз сатҳи моҳ қарор дорад чӣ қадар аст? Яъне ки энергияи потенсиалӣ дар ин ҷо омадааст. Чӣ фарқ дорад энергияи потенсиалӣ аз энергияи кинетикӣ? Бинед ки агар ҷисм дар ягон баландӣ агар қарор дошта бошад, ин ҷисм дорои энергияи потенсиалӣ мегардад. Яъне ки энергияи потенсиалӣ ин баробар аст ба mgh. Яъне ки m дар ин ҷо масса, g иштироки афтиши озод ва h баландӣ мебошад. Дар ин ҷо аз сабабе ки сатҳи моҳ аст, мо бояд иштироки афтиши озодро дар сатҳи моҳ қабул кунем ва ё гирем. Хуб, массаи кайҳонавард 80 килограмм мебошад ва иштироки афтиши озод 1,6 мебошад ва дар ин ҷо баландӣ боштагар 10 метр. Дар ин ҷо агар 10-ро ба 1,6 зарб кунем 16 мешавад ва 16 зарби 80 ин мешавад 1380. Агар хато накунам, метавонед проверит кунед маро, санҷед. Хуб, ва ҷавоби Б-ро дар ин ҷо бо ҳамроҳи шумо мегирем. Мегузарем ба машқи 150. Энергияи потенсиалии одами массааш 40 килограмм ки бо зинапоя ба боло баромад 4000 ҷоул аст. Баландии зинапоя чӣ қадар аст? Иштироки афтиши озод 10 метр тақсими сония квадрат мебошад. Яъне ки боз менависем дар ин ҷо энергияи потенсиалиро, ин мешавад баробари mgh. Хуб, ва энергияи потенсиали боштагар 4000 ҷоул аст. Ин баробар мешавад ба 40 зарби 10 зарби h. Мо бояд h-ро ёбем. Хуб, баландиро ёбем. Баландӣ мешавад дар ин ҷо 2 0-ро агар ихтисор кунем ба 2 0 ва 40 мешавад тақсими 4. Хуб, 40 тақсими 4 ин баробар мешавад ба 10 метр. Ва ҷавоби С-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 151 ва одаме ки бо зинапоя ба баландии 10 метр мебарояд, соҳиби энергияи потенсиалии 3000 ҷоул мешавад. Сразу мемонем 3000 ҷоул баробар аст ба m зарби иштироки афтиши озод ва баландӣ. Мо бояд массаи ин одамро ёбем. Масса мешавад баробар 2 0-ро ихтисор мекунем бо ин 2 0 ва масса мешавад 30 килограмм. Хуб, ва ин ҷавоб мешавад дар машқи 151 ҷавоби А. Мегузарем ба машқи 152. Энергияи потенсиалии волейболбоз массааш ки 40 кило мебошад, дар баландӣ нишон дода шуда нисбати сатҳи замин муайян кунед. Иштироки афтиши озод 10 метр тақсими сония квадрат аст. Яъне ки энергияи потенсиалии ин варзишгарро мо бояд дар баландии 0,8 метр ёбем. Хуб, мемонем массаи варзишгар 40 кило зарби иштироки афтиши озод ва зарби 0,8. Дар ин ҷо 10 зарби 0,8 мешавад 8 ва 8 зарби 4 мешавад 320 ҷоул ва ҷавоби С-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 153.
و در مشق 153 آورده شده است. ҳангоми амудӣ яъне ки вертикалиҳа ба боло бардоштани бори массааш 10 килограмм энергияи потенсиалии бор нисбат ба замин 300 ҷоул шуд. Борро ба кадом баландӣ бардоштанд? Яъне ки мо дорем энергияи потенсиалии ин 300 ҷоул хоб баробар аст ба 153 баробар аст ба м 10 кило мебошад. 10ро мемонем ва иштибоҳи афтиши озодро дорем ва ашро дорем. Аз ин ҷо агар ашро бебинем, агар бо 2 0 ҳисоб мекунем ва ҷавоб ҳамагӣ чанд мемонад? Аш баробари 3 метр мемонад ва ин ҷавоб мешавад чанд мешавад? Ҷавоби А. Хуб, ҷавоби Аъро мо бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Мегирем ва бигузарем ба дигар машқ, ба машқи 154. Хуб, машқи 154 ва дар машқи 154 чӣ гуфта шудааст мебинем. Энергияи потенсиалии баскетболбоз бози массааш 80 кило дар баландӣ нишон дода шуда нисбат ба замин ки ҳаст муайян кунед. Яъне ки мо бояд энергияи потенсиалии ин баскетболбозро муайян кунем. Чунин монанди машқро мо бо ҳамроҳи шумо ҳал кардем ва хуб боз ҳал мекунем. Энергияи потенсиалӣ баробар аст ба mgh. Хуб, м масса, ж иштибоҳи афтиши озод ва h баландӣ. 80 зарби 10 мешавад дар замин иштибоҳи афтиши озод ва баландӣ бошида дар 1. Ин мешавад 800 ҷоул. Хуб, 800 ҷоул шавад агар ин мешавад ҷавоби Д. ҷавоби Дро интихоб мекунем ва ба машқи 155 мегузарем. Маълумоти ҷадвалро истифода бурда энергияи потенсиалии шоҳинро нисбат ба замин муайян кунед. Яъне ки шоҳин ин аст. Хуб, ҳама дода шудааст. Мо бояд танҳо энергияи чӣ потенсиалиро ёбем. 10 зарби 3 зарби чанд? Зарби 50. Хуб, зарби 50. Бинед ки ҳамаи ин воҳидҳо дар системаи Си оварда шудаанд. Агар ки дар системаи Си набошанд ин воҳидҳо, бояд мо бо ҳамроҳи шумо ба системаи Си ин воҳидҳоро гузаронем. Баъдан дар формула бояд гузорем. Ва дар ин ҷо мешавад 3 зарби 5 150 ва 150 зарби 10 мешавад 1500. 1500 ҷоул. Хуб, ва ҷавоби бударо дар ин ҷо интихоб мекунем ва ин ҷавоб аст ҷавоби Си. Мегузарем ба машқи 156. Маълумоти ҷадвалро истифода бурда энергияи потенсиалии тайёраи як чилро нисбат ба замин муайян кунед. Биёед ин саволро ман ба шумо мемонам. Дар ин ҷо дараҷаҳо ҳастанд. Боз дар бораи дараҷа дар дарсҳои теория ҳастанд. Бинед ва ҷавобашро дар коммент нависед. Мегузарем ба машқи 157. Маълумоти ҷадвалро истифода бурда баландии парвози шоҳинро муайян кунед. Яъне ки энергияи потенсиалии 1500 аст. Хуб, 1500 ҷоул аст. Массааш 3 кило иштибоҳи афтиши озод бошад. 10 тақсим мекунем ба 30 ва ашро меёбем аз ин ҷо. Хуб, ва аш мешавад баробари чанд? 0.0 ихтисор кунем. 150 тақсими 3 мешавад 50 метр ва 50 метрро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем, яъне ки 30 мешавад. Мегузарем ба машқи 158. бинед ки машқи 158 лапишҳо дода шудаанд. Яъне ки лапишҳо ё табишҳо хуб дар расм графикаҳои вобастагии координатаҳои ду системаи лапишкунанда аз вақт тасвир ёфтаанд. Дар 20 сония аз оғози пайдоиши лапиш системаи 2 аз системаи 1 чанд маротиба зиёдтар лапиш кард. Хуб, бинед ки камтара боз теорияда байд мекунем аз худ. Ин теорияҳо ҳамашон ҳастанд ва метавонед ки дар теория боз бинед. Агар ин координата бошад, агар хуб бинед. Аз ин ҷо сар мекунад лапиш, давом меёбад до ин ҷо. Дар ин ҷо бошад агар система агар гӯем система
як бор лапиш мекунад. Яъне ки n баробари як аст, миқдори лапиш як аст ва ин t мешавад. хуб, даври лапиш t аст. Даври лапиш t аст, ин як бор лапиш мекунад. хуб, ин агар t баробари як сония бошад, хуб, даври лапиш як сония бошад агар, ин мешавад t баробари t тақсими n. яъне ки дар як сония як бор лапиш мекунад, дар як сония як бор лапиш мекунад ва ин як сония мешавад. хуб, ин буд даври лапиш ва дар ин ҷо низ мо бояд ин ҳарфро нишон диҳем ва ин амплитудаи лапиш аст. Дар ин ҷо амплитудаи лапиш аст. Амплитудаи лапиш меноманд амплитуда. Амплитудаи лапиш. Амплитудаи лапиш. хуб, амплитудаи лапиш мебошад, яъне ки аз ин ҷо то ин ҷоро мо амплитуда меномем. Амплитуда мешавад бо аломати мусбат ва аломати дар ин ҷо манфӣ. хуб, яъне ки ин амплитуда. ва ин бошад агар даври лапиш. хуб, дар ин ҷо чӣ гуфта шудааст? Ниё кунед ки системаи 2 аз системаи 1 чанд маротиба зиёдтар лапиш мекунад. яъне ки мо бояд n-ҳоро чӣ кор кунем? Муқоиса кунем n-и 2-ро ба n-и 1. хуб, ниё кунед ки дар 20 сония, дар 20 сония якум система чанд лапиш кард? Дар 20 сония аз ин ҷо лапишро сар мекунад то ин ҷо. хуб, ин буд як даври лапиш, яъне ки як бор лапиш кардааст. Як бор давраро давр задааст, агар гӯем хато намекунем. хуб, ва аз 10 сония то 20 сония ин дуюм лапиш кардааст, яъне ки чӣ мешавад? ду лапишро дар 20 сония иҷро намудааст, яъне ки t мешавад t1. хуб, дар 20 сония ду лапиш кардааст ва даври лапиш мешавад 10 сония, яъне ки як маротиба чӣ кор мекунад? Лапиш мекунад дар 10 сония. Як маротиба дар 10 сония лапиш мекунад. хуб, дар 20 сония бошад агар ду бор. ва инчунин бо ҳамин тарз мо системаи 2-ро мебинем ва системаи 2 бошад агар дар 20 сония як бор лапиш мекунад, дар 10 сония ду бор лапиш мекунад, дар 15 сония 3 бор, дар 20 сония 4 бор. яъне ки t2 мешавад баробар ба 20 сония тақсими 4. баробар мешавад ба 5 сония. хуб, 20 тақсими 4 5 аст. t2 бошад агар дар 5 сония як бор лапиш мекунад. як лапиш пурраро, як даври гардиши пурраро чӣ кор мекунад? Иҷро мекунад ин система. ва дар ин ҷо мо дорем дар 20 сония гуфта будем. хуб, ин n-и 1 аст ва 4 бошад агар n-и 2. хуб, n-ҳоро мегузорем ва ҳисоб мекунем. n-и 2 ба мо чанд аст? n-и 2 ба мо 4 аст ва n-и 1 бошад агар 2 аст. 4 тақсими 2 2 мешавад ва ин ҷавобро мо мегузорем дар машқи 158 ва ин мешавад ҷавоби B. формулаҳои асосӣ ана ҳамин формула аст. бояд ин формуларо аз ёд донед ва ҳама вақт ин лапишҳоро шумо метавонед ки иҷро кунед ва аз ёд набаред ки бояд дарсҳои теорияи моро низ тамошо кунед. хуб, 159 савол. Дар ду системаи мувофиқи муодилаҳои чунин ва чунин мувофиқан лапиш мекунанд. хуб, ин чӣ аст? Муодилаи лапиш аст. хуб, муодилаи лапиш косинус ва ё косинус ифода меёбад. аз ин натарсед, ино ягон ҷои қинигарӣ надоранд. агар фаҳмидед ҳаминро як-ду бор, дигар фаҳмида рафтан мегиред. хуб, ягон ҷои қинигарӣ надорад. ина ҳама метавонад фаҳмад. амплитудаи лапиши системаи якум аз амплитудаи лапиши системаи дуюм чанд маротиба зиёд аст? хуб, агар система бо чунин тарз ифода ёбад агар аз t, хуб, лапиш дар ин ҷо a ҳаст, ягон рақам аст, баъдан синус аст, омега t ягон рақами дигар, боз t. мана бинед агар мана пи тақсими 6 ба ҷои омега монем агар, баъд t монем агар,
این همین با جای 10 ما نمیگه من این معادله یکم و یا دویم رو ما چیکار میکنیم حاصل میکنیم یا با جای 5 رو مانیم با جای میگه پی تقسیم 6 رو مانیم اگر ما همین معادله ها رو چیکار میکنیم حاصل میکنیم و امپلیتود گفتیم نه این امپلیتود میباشد амплитуда мебошад. Ин амплитуда мебошад. Мо ба мо гуфта шудааст ки амплитудаи лапиш системаи якум аз амплитудаи лапиш системаи дуюм чанд маротиба зиёд аст. Яъне ки системаи якум амплитудааш 1 тақсими амплитудаи 2. Системаи дуюм чанд маротиба зиёд аст. Ва мемонем ҳал мекунем. 10 тақсими 5 ин мешавад баробари чанд? Баробари 2. 2 маротиба чи аст? Зиёд аст. Ин буд машқи 159. машқи 159 ва мо ҷавоби А-ро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 160. Дар расм графикҳои вобастагии координатаи аз вақт X аз T барои ду системаи лапишкунанда нишон дода шудаанд. Системаи якум аз оғози пайдоиши лапиш чанд лапиш кард? Системаи якум бинед ки системаи якум аз оғози пайдоиши лапиш чанд лапиш кард? То ҳамин ҷоро дар назар дорам, яъне ки то манами охирон лапиш давом ёфтани лапиш системаи якум чанд лапиш кард. Хоб бинед ки аз ин ҷо сар мекунад лапишро то ин ҷо ин ним лапиш аст ва меояд ба ин ҷо ва оғоз мекунад боз аз сари нав. хоб бинед агар манами тири x-ро дар ин ҷо гузорем, тири x-ро агар дар ин ҷо гузорем, яъне ки ба мо чунин ба назар мерасад ки ба мо ҳамин система нав лапишро чӣ кор кард? Оғоз кард. Яъне ки ин дуюм лапиш мешавад. Хоб мана ҳамин порчаро агар гирифта ба болои ин порча монем, инҳо якхела мешаванд. фаҳмӣ кунед, аз ин ҷо сар мекунад лапишро, дар ин ҷо тамом мекунад. Ин буд як лапиш. Аз ин ҷо сар мекунад ва дар ин ҷо тамом мекунад. Ин мешавад ду лапиш. яъне ки системаи якум ду лапиш кард. хоб ҷавоби Б-ро интихоб мекунем дар машқи 160. ҷавоби Б-ро интихоб мекунем дар машқи 160 ва биёед бинем ки системаи ду чанд лапиш мекунад то мана ҳамин нуқтаро. хоб аз ин ҷо сар мекунад, як лапиш кард, ду лапиш кард дар ин ҷо, се лапиш кард ва чор лапиш мекунад. Системаи як ду лапиш мекунад, системаи ду чор лапиш мекунад. Хоб ва нигоҳ кунед ки амплитудаи системаи якум аз амплитудаи системаи дуюм зиёд аст. Чунки нигоҳ кунед максимуми амплитудаи якума баландии системаи якум, яъне ки амплитудаш зиёд аст аз амплитудаи системаи дуюм, яъне ки баланд аст аз системаи дуюм. Аз ҳамин сабаб аи як аз аи ду калон аст. мо чунин гуфта метавонем. мегузарем ба машқи 161 бо истифода аз маълумоти ҷадвал суръати садоро дар ҳаво муайян кунед. яъне ки аз ҷадвал суръати ҳаворо муайян мекунем. хоб суръати садо дар ҳаво масофа ва вақт дода шудааст ва мо медонем формулаи суръатро бо ҳамроҳи шумо. В баробари мешавад s тақсими t. хоб s дода шудааст ва вақт низ дода шудааст 3320 метр. хоб бибинем ки ҳамаш дар системаи си аст ва 10 сония. Ба ин мешавад 332 метр тақсими сония. Хоб ва ҷавоби С-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 162. дар даври лапиш садои нутқи шифоҳии одам ба Т баробари 0.02 сония аст. басомади лапиши садоро ёбед, яъне ки басомат баробар аст ба 1 тақсими даври лапиш. ва дар ин ҷо мегузорем ва ҳал мекунем. 1 тақсим мешавад ба 0.02 сония ва ин мешавад 500 ҳерц. яъне ки басомат ба ҳерц ё ба ҳерц ифода мешавад, яъне ки воҳиди басомат ҳерц аст. мегузарем ба машқи 163.
пас омади садоҳои нутқи шифои одам ба 500 ҳерц баробар мебошад. Даври лапиши садоҳоро ёбед. Яъне ки даври лапиш медонем ки те баробари 0,02 сония мешавад. ози мо чунин машқро ҳал кардем. Мегузорем ба машқи 164. Ҳангоми чен кардани набзи пулс, яъне ки набзи пулс мешавад, варзишгар пас аз давидан дар те баробари 1 дақиқа 75 лапиш тапиши хун сабт шуд. Даври кашхӯрии мушакҳои дили варзишгарро ёбед. Хоб бинед дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Боз ҳамун формуларо бояд мо аз хотир наварорем. Хоб Т калон мешавад машқи 164. Т калон мешавад баробар Т майда тақсими Н. ин миқдори лапиш Т бошида дар сония ҳаст ва Т даври лапиш мебошад. хоб дода шудааст. Т баробари 1 дақиқа. 1 дақиқа ин системаи Си нест. Мо бояд ба системаи Си биёрем. вақте ки ба системаи Си овардем, мешавад 60 сония. хоб сония ин системаи Си аст. Ва даври миқдори лапиш бошидагар ба 75 баробар аст миқдори лапиш. хоб мо бояд чиро ёбем? Даври кашишхӯрии мушакҳои дили варзишгарро ёбед. яъне ки мо бояд даври тапишро ёбем. яъне ки даври кашишхӯрии мушакҳои дили ин варзишгарро ёбем. Т мешавад баробари Т тақсими Н ва баробар аст ба 60 сония тақсими 75. ин мешавад 0,8 сония. хоб дар ин ҷо Т сония аст. Сония воҳид надорад. миқдори лапиш бе воҳид аст ва дар ин ҷо сония аст. сонияро мемонем. Т баробари 0,8 сония мешавад ва ҷавоби Сиро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 165. ҳангоми санҷидани набзи варзишгар пас аз давидан дар Т баробари 1 дақиқа Н баробар 90 тапиши пулсатсия и хун сабт шуд. пас омади кашишхӯрии мушакҳои ин дилро ёбед. яъне ки бинед ки агар мо дар формула монем, вақте ки мо гуфтем Т баробари Т тақсими Н ҳаст ва басомад бошад агар наоборот, яъне ки бар даври гардиш аст, ва ин мешавад миқдори тапиш, миқдори лапиш ва ё миқдори тапиши ё лапиш тақсими вақт мебошад. ва Н тақсими Т мешавад. яъне ки ин басомади формулаи басомади лапиш. формулаи басомади лапиш бо ҳерц воҳидаш аст ишора мешавад. аз ёд набароред. ва Н баробари 90 аст. Т баробари 60 сония аст. аз ёд намебарорем ки ба системаи Си орем ва инро тақсим мекунем ва ин мешавад 1,40 ҳерц. ва ҷавоби Аро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? интихоб мекунем. дар ин ҷо бошед агар мо дарсро ба охир мерасонем ва то дарсҳои дигар мо чӣ кор мекунем? Шуморо интизор. Хайр.